ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами хонахар, мардами дураи ватан. Имрӯз 10 феврали соли 2025 1000 рубл 114 сомона 80 дирам дар бонки Эсхата фақат бачаҳои азиз. ба канали Саудо ТВ хуш омаден. барои реклама ҳатман пешакӣ мегем муроҷиат кунед. шумо дорои заминен, хонаен, мошинен, квартираен чизе бошад дар WhatsApp рой кунед. мақсад подписчикомонам бисёрай, транспортеромонам бисёрай, шумораи хонахарам бисёран. дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метем. ирӯза наворда ҳастай. аз техникаҳо хечибеки фурӯшӣ роӣ кардан бо нархи арзон, мерседеси фурӯшӣ роӣ кардан. баъд қисмати хонаҳо гарени арзон хона қабул кардем. мақсад нафаре дар корае ки навора то охир тамошо кунад. нархҳо аз 120 000 сомонӣ хонаҳо, се хонага 120 000. наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ба ҳар касам бовар карда сумам нагзаронен. ҳамин диққат огоҳира хонем бачаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ва дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии Мирзамон. ин хонара бинен, гарени арзонайда. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восе, хонаи назди ҳавлигӣ, ҷамоати Тугарак, тарафи Ибрат, тарафи роҳи Ибрат рафтанда мега хона қарор дорад. 4 сотиқ замин, гирдаш маҳкам, 3 дар хона. хеле хонаҳо фақат фикр мекунед дар канали Саудо ТВ мешавад. хеле ҳолатҳое мешавад ки срочно сум дар корай роҳимон мекунанд. фақат сабр кард тамошо кунед. 4 сотиқ, 3 дар хона. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp, 3 номер роҳӣ кардан метавонен муроҷиат кунед. 4 сотиқ, 3 дар хона, 1 калидор, об дора, дарахтҳои маънанда дора, ҳуҷҷатҳо 60% ҳай, гирдаш маҳкам ҳай, 120 000 сомонӣ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Кӯлоб, мардами сарбаланди Кӯлоб гӯш кунед. о бинен дар ҳавлӣ. кӯчаи Суғдиён, 3 сотиқ, 3 дар хона. ҳамирӯза навор бовар кунед, навори зур шид. гарени арзон роҳӣ кардан. агар ҳамин навори ирӯзаи мо 400-500 лайк нагира, агар мақсад дӯстон меҳната камтар мекунем. чунки нигоҳ кунед чӣ хеле меҳнат кардем, чӣ хеле хонаҳои арзон мондасем. дастгирӣ ай тараф шумо бояд шавад. маркази шаҳр мега, пеши бозор. ай 3 сотиқ иборат аст. 3 дар хона, кухни, тапчани 3/6 дора. ҳамаш хулас ҳастай. об свет проблема нестай. хонаҳо якташ 3/3, ятайгаш 3/6, ятай дигар 3.5/5. хоб хонара соли 2010 сохтем. хишти лоиқати сохтагиай. наздикии мактаби 53 мега, масҷид, аптека, беморхона ҳамаш ҳастай. хулас дар марказ ҳамаш наздикай. ҳуҷҷатҳо, техпаспорт ҳама 100% ҳай. кредит дода намешавад, срочно сум дар корай бо нархи 215 000 сомонӣ. абача дар 215 000 сом ҳамин хонара метавонед бихарен. дӯстони азиз, занг мезанем аз номи канали ютуби Саудо ТВ. леки наворда по-братски лайк монен. фақат меҳнат барои шумо, лайкҳои шумо барои мо, дӯстони азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳимон карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Моинчак, 4 сотиқ, 2 хонага, об ва свет дора мега, байни Ваҳдат ва Душанбе. мачити ҷумъахонӣ мега, 10 минут роҳай. магазин, мактаб наздикай, 6-7 минута роҳай мега. ҳамаш наздикай. нигоҳ кунед чӣ хеле ҷои зур. ҳалиш намешава, фақат наличи сум дар корай. ба роҳи калона мошино қатӣ мега, 5 минута мерай. пиёда ҳам барай наздикай. хонаҳо хоб 1.5 када, 1.5 кирпич чиндагиайда, семенблок нестанд. савдо мешавад срочно 350 000 сомонӣ. дар ноҳияи Рӯдакӣ
деҳаи Моинчак 4 сотих 2 хона. адресҳои пурра хоҳен дар WhatsApp 43 44 рақами соҳибхонаҳай занг мезанем аз номи канали Саудо ТВ. мегӯянд ки номероро аз канали Саудо ТВ гирифтам, бо шумода худохоҳ ягон сум арзонтон мекунад. успет кунен, арзона ғалтид, срош нашид, занг зада чахчах карда бихаренаш. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. ана ин мошин арзон буд, ба ҳамон хотир рекламаш кардам. Opel Astra ҳастае ки дар кузови хечибек дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Меҳробод, солиш 96, нархша мега 30,000 сомонӣ. Газ плюс бензин, коробка механика, объёмаш 1.6, боз савдо ҳам мешава. документош мега ҳастай, утилизатсия ҳам дора. рақамҳои WhatsApp 40 ахиршай ҳозир занг бизанен, аз номи канали Саудо ТВ салом расонен. мошинамен чӣ хел тозаҳакай. занг за маслиҳат ки бигириш, леки лайкамон. агар подписатсия кардем бачаҳои азиз, ҳаму зангулаша висе кунен, уҷа тукмачаи зангула висе дора, ҳаму висе бонен, висе дамонен. вақти ман навор кардам, шумо да SMS автоматӣ меравад дӯстони азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшие ки рӯймон кардам. анаи хонаро бинен, ду варианти фурӯшӣ дора бачаҳои азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Олучадара, 5 хонага 80 сотих замин дора ва 1000 дарахти мевадиҳанда дора. об ва свет ҳам дора мега. хонара ба 40 сотих заминш мега ҳам фурӯхта мешавад. ба 40 сотих замин ҳам фурӯхта мешавад, ба 80 сотих замина ба боғ ба 5 дар хона фурӯхта мешавад. ҳамин хонара ман худам рафта живой навор кардам бачаҳои азиз. ҳамин яка худаш об ровардага медонен, куприки калон кардага ки мақсад мардам азоб накаша. нархша мега ки 80 сотих боғ 5 хона 350,000 сомонӣ. ихел ба 40 сотихаш 250 та занг занен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷага квартира ҳастае ки ана ҳамин домда қарор дорад дар дуюм этаж 57 метри квадратӣ. нархшам қимат нестад дӯстон азиз. коробка ҳай ихели замонада ихели нархҳо камай дӯстон. ҳаракат мекунем ки мақсад ҳамун нархҳои арзонтар шавонем ки бисёри подписчикомон мақсад ранги ма бисёриш муроҷиат мекунад ки шароит надорем. хоб ноҳияи Файзобод бозорчаи марказида қарор дорад. наздикиша мега духонага дар дуюм этаж дом тайёрай даромада ремонт мекунен. передгарош кардаги свет об дора. хоб нархша мега ки 217,500 сомонӣ. духонагаи коробкаи 57 метри квадрата 217,500 сум. занг бизанем бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. ова бинен ки ҷойда ки овасаи ҳаёт шоҳонаи дӯстони азиз. ака кришкара баланд мекунӣ зур мешава. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар душанбе ҳай медонен. гарени арзонай гӯш куненда. дар ноҳияи Фирдавсӣ 2 сотих замин дора, 3 дар хона дора, калидор, баня, кухни дарунаштай. документо 100%. чизе ки ман мехонам ҳамин хел аз соҳибхонаҳо талаб мекунам бачаҳо. ай пеш қадам ҳеч намехонам. мақсад бовар накунен, нафарое ки мада хона рӯй мекунен, хитон документара нависен ки мардак рост мега. калидор, баня, кухни дар даруншай, документо 100%. об свет постоянный ҳастай. шаҳр душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дачаи Маҳмудбойда қарор дорад. аз Гулбута мега 2 километр поён. замин чоркунҷаҳай ремонт дора. ба доллар 23600 доллар, ба рубл 2,360,000 рубли русӣ, ба сумми тоҷикӣ боша 260,000 сомонак. дигоҳ кунем бачаҳои азиз, 260,000 сомонак. ва бача занг бизанен, бигӯен номероро аз канали Саудо ТВ гирифтам. ҳамин яка худаш мефаҳмад дӯстони азиз. успет кунен, фақат конкретни харидоро занг бизанен. хулос адресоро гуфтам. касое ки нашнавиден видеора чӣ камтар қафо куненда айсар гӯш кунен, ҳамаша гуфтагим. лайкора монене ки ҳамин навори мо бояд гарени лайк бигирад, чунки хонаҳои арзонтар имрӯз зиёдтар мондем бачаҳои азиз. подписатсия кунен. навор маъқул шуда бошад дар ҳамун таги комментараш нависонен ки навор маъқул шид. 5 мемонен, 4 мемонен. хулос баҳоатона ҷиқида монем бачаҳои азиз. баъдан хонаҳотона видеонавор кунен, модароӣ кунен.
چیم صورت قاق همی ویدیو نواری فسون رنگ همی اکا ویدیو کنین همو تماشابین بینه بعد بهار خودش بتاو زنگ بزنه برای بخره. میگذاریم به هشتمین خانه فروشی که 2 اتاژه های. خانه فروشی نزدیک حولگی است که 2 اتاژه 2 حجرگاه مساحت 3 سوتیخ زمین در شهر حصار محله ارتبوز گنج رزده قرار دارد. خانه قرار دارد در شراره دهه ارتبوز در 3 سوتیخ زمین 2 اتاژه خانه بنگاه طبی اپتیکا مغازین نزدیک میگه. خب مسئله آب هست میگه روزشته 3 تا 5 ساعت آب میه مقصد حجت و 100% های بیز کم بودی نرخش میگه که 200,000 سومانی 200,000 سومان ده همی را میتونین دوستان خریداری بکنین. محله ارتبوزی گنج رز میگه نه. خب شهر حصار شراره معلومات پره همراه صاحب ملک که رقمای 67 63 نمره صاحب خونه های حوزی زنگ بزنین معقول شده باشه برنده بخرینش. میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشه. قسمتی کوارتیرها دا گذاشتیم اکو. کوارتیرای فروشه هسته که یک حجرگاه کوارتیر هسته که در نهم اتاژ هسته که 44 متر کوادراتی هسته که نزدیک بانلیسه شهر وحدت ده هسته که 191,000 سومانی بزرگچه گلستان شهر وحدت نزدیک بانلیسه مرکزی. یک خانگاه 44 متر کوادراته در نهمش اوشیونه اجازت ریمون هسته. در گرد و اطراف دوم مکتب صدیق بانلیسه و کالج طبی و مشروطه و آدمای بسیار خلاص همش چی هسته. دوستان عزیز رقمای واتساپ 2020 میتونین حوزی زنگ بزنین مسئولیت کده خونه را خریداری کنین. چه خیلی ببینین کاروبکا دالچی خطون ریمون میکنین 191,000 سومانی. شما در 191,000 از سنتری شهر وحدت چیکار میکنین کوارتیر خریده میتونین 44 کوادرات متر. اگر که بگیرین ده حجرگاه هم بکنین فریب نمیخریم بچه عزیز. میگذاریم با دهمین مرسدسی فروشی. مرسدس بنز سی کلاس هسته که سالی برایش 2008 سال هسته که در شهر وحدت بنزینی خالی ابیامش 5 بوده زوادید میکنید 10 لیتر میخوره. اتوماتیکا واریاتور میگه. خلاص دوستان عزیز شوخی کردیم که 10 لیتر نبا خلاص موتورش 5 بنزینی خالی کاروبکا اتومات واریاتور 7 ماه داکمنت 130,000 سومانی با سودا همه شوه. رقمای دستی رقمای واتساپی صاحبی ماشین موندیم حوزی زنگ بزنین باز معلومات پراشا بگیرین. 2008 ساله ماشین بینین در آینه خطه میبینی زنگ زد شیرینه چخ کده بخرش. میگذاریم با 11مین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی هسته که 2 حجرگاه کوارتیر در 2 اتاژ خودرات 55 متر کوادراتی کوارتیر کاروبکا شکاتور کدگی استشکا کدگی های. خب در میچسبونین ترزه چسبوندگی های 8 میکرورایون شهر حصار. خب حصار دومی هفتوشیونا میگه در دوم اتاژ دومی تایورای مانتاژ استشکا کدگی های اوب سویچ هم دومی های. خلاص زنگ بزنین همراه صاحبی خونه مسئولیت کده بگیرین. رقمای صاحب ملک 711 11 43 11 حوزی زنگ بزنین باز معلومات ایلواگیشه از صاحبی کوارتیر دسترس بکنین. مقصد میگه 300,000 سومانی میگم 2 حجرگاه 10 اتاژای 55 کوادراتی متر. شالپر شدیم باور کنین این لایک را نیکی ندیدیم دوستان عزیز. میگذاریم با 12مین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی هسته که بچکای بختر هم جاستین کریوی بختر برغون تپده قرار خلاص در 9 اتاژ 110 متر کوادراتی 2 حجرگاه دوستان عزیز. خب 2 خانگاه در کریوی دوم 10 اتاژه خانه در 10 اتاژ جایگی می باشد. دوم تایورا اجازت ریمونت هسته. ریمونت میتونی ریمونت سر کنی 65 کوادرات متر میگه پین هاوسش 45 متر کوادراتی های. خلاص خودتون با زنگ زنیم واسه که بگیرین 275,000 سومانی میگه صاحبی همی خونه دوستان عزیز. قسمت اصلی کار در گذاریم اگر نوار تمام شد باشه عزیز. یوزا نوار همی قبود فکر کنم که نوار معقول شد. هست این افرایی که نوار توقی تماشا که باشه
ҳамин комментария нависен ки ма тоқӣ тамошо кунам. Мақсад агар наворомро тоқӣ тамошо кунем, агар навора зиёдтар монем, мисол шумораи хонаворо бисёртар монем. Хулас фикротон дар комментария нависен, лайкро бишқен. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотон аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен. Фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед.